Старик банда, Тимон, Бандер занят. Абонент занят. Пожалуйста, перезвоните позднее. Без накш телефона дард бугу мага пама туит ки ҷодамаша иштирок кунам онам пама ман биям табрикат кунам ранги дигаро рӯзи туит рӯзи маргам будай хуна я ҷигарам ту набуде ки мегуфти то охир қатид мемонам рӯзи туит марам иштирокчина ки ман меҳмонам натонистам халос карда харгӯшак магага хӯрдан то давидам расидам дар кадамура уже бурда ай хона биромадана дохилон рафтана шава фатайти да тандори илоҳо кафана шава садой да балго барау дигар наёрад дамисанда ки як чира будон да ҳаёт наёфтам ба мисли вада хилоф ки ҷо шидак мада вадаҳой додад ғарибти надорам ҳеч камарам да тикади мода шаҳи барта хиёл накунам мекунам ақорат хирсам боши навкалани хона туид муборак давадномара хато наиста чистау моҳу рӯзша хиёл када мепаронам аушаи безебша фарухтига дар кор насай расидам ки бурданаш ошинаҳор мардам да зар шава хӯрданаш ёддори охирон занге мада зади чӣ гуфтӣ бигӣ ту даватномара иштироки ту адмӣ нагӯ мара гунаҳгор ба ҳамаш ту гунаҳгори муштари хела хомӯшай номерома када чор баъди чанд қабур омад албом сурати касеташ ба адолям хушрӯай бинчхе фатаме зебашкори дунё ҳами будай дурӯғ ту нагӯ дуруя чӣ ба овозат ба зихинев ба хирсандӣ меброя хайсунам бугӯ хирсанди марам хирсанди та мехом бар қасм кади ту яки ма бусӯзум ҳаром хушбахт боши хирсан боши марам хушбахти хирсандам дурун ба дурун месӯзум зиқ наша гуфта механдам иреб дар гӯши ту расид ба ёд биёр гузаштара кош ма кар мешидам намешнидам садои да бала охирон рӯзи вохирӣ як гап дорам гуфти ма смс роҳӣ кади биё ту рӯзи туи ма баъди смс занг задам муштари давно хомӯшай фарух бихе бадавак мебаранаш рӯзи туи шай Slow.